салом алейкум дӯстони азиз, сӯзе назен саломатиҳо хубай духтарако. Боз ҳам Али Шоп омадагем. Аксияи моҳи шарифи Рамазон доранд. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, даҳм дарвоза. Инами даҳм дарвозаи духтаро ноливои қатор. Мана якм одамай Али Шоп. Бовар кунед борошонам қа хушрай бо арзони арзон кардаган. Инамҷа чӣ намуд бруки джинс мегирен. Ай 3 сола сар карда. Ҳам духтарона, ҳам писарона. Аз 3 сола сар карда баъд уҷа бо размерои калони мардона доранд. Ҳамаша 60 сомон кардаган. Ҳам қа сифатош бо хушрайра бинен. Ҳамаш бори фасон, бори гуанҷуана. Мана марамат брижоям ҳастай. Нахе брукои джинси фасонам ҳастай. Ина ёра бинен бо чуқа хушрувай. Ҳамашон 60 сомонӣ бовар мекунед духтаро. Ина касоне ки имконияти омадан надоранд, марамат бинависен. Ина бруко аксарияташ 100-150 сомона брукай, лекин Али Шоп .com-да ҳамаи ҳамино нархошон 60 сомон шудагай. Страничка доранд дар TikTok ва Instagram, марамат дастгиришон бикунед духтаро, подписация кунед. Тез новинкора бо дар страничкаи худшон метонен бинен. Нигоҳ кунед. Инами бруко бовар кунед 100-150 сомон кам нест, лекин Али Шоп да 60 сомон шудагай. Размеро то мардакои калон аста размер? Мардакои калон бузвала. То 100 кило ҳаста. То 100 килогара размер ҳастай. Марамат ина бинен чуқа хушрӯ. Арзони арзон дар Али Шоп. Қариб як рӯз пас бо брукои нав мешавад. Ина диден тез новинка мебиёя. Хубиш ба медонен дар чиай? Дар идам ҳамин нархҳо ҳама хел меистанд. Духтаро қимат намешаванд. Ина биёен Али Шоп харидорӣ кунен. Аз ҳамин новинкаҳошонам қафо намонен. Худи чои фасон омадай духтаро нигоҳ кунен. Бовар кунен шушта мепӯшонен кӯдакотонда ҳичи намешава. Размеро чӣ хелай худиё? Размерои на паҷон аз 5-6 сола сар мешавад паҷон. Ва дига модело то сифр 11 ҳастанд. Ай 5-6 сола сар мешава худиёи 50 сомона духтаро арзон кардаган. Ино ҳамаш инами сифатои баланд доранд. Нигоҳ кунен шушта мепӯшанд ҳичи намешава. Мана ай 50 сомона сар мешава. Бо дига моделош ҳастай. Дига моделош то синфои 11 ҳастай. Ози нишон метем. Ана и поёмдагиоша я то синфи 11. Не айна тарафай, не размер. Ози нишон метем. Ина диден? Ха ина ино ҳама ино 50 сомон яфа. Ина 50 сомон нигоҳ кунен чиқа худиёи хушрӯа. Ва ёра бинен духтарон қа хушрӯан. Мана марҳамат 50 сомон ҳичи намешава. Ина ми намудош кун духтаро шушта мепӯшанд ҳичи намешава. Бовар кунен беҳтарин моделанд. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, даҳм дарвоза духтаро ноливои қатор якм ами одаманда. Марамат медонем Али Шоп аллакай ҳама мешиноса. Биёен духтаро бори новинка овардаган, бори идона овардаган. Аз новинкаҳо, аз аксияҳо қафо намонем. Брижои фасон омадай духтарако дар Али Шоп. Марҳамат размерошон аз синфи 1 сар мешава. То чандай? Ина диден то размерои калона ҳастай. Беҳад хушрӯ чандта расветка дора. Ина великаншам ҳастай. Нархшон бошад 60 сомон. Сифаташ беҳтарин. Марамат успед кунен биёен беҳтарин аксия, беҳтарин новинкаҳо дар Али Шоп пешниҳод шудагай. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, даҳм дарвоза ноливои қатор якм одаман. Ина марамат нигоҳ кунен ҳамаш арзон шид. Модела бинен охи чиха бисёрай. Брижа аслан аз ами як синфи як то мардакои калон бузвала. Синфи як сар меша размерош. 60 сомон. Оптовиш арзон меша. Бо касоне ки барои савдо мегиранд арзон меша. Марамат муроҷиат кунен. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. тамошобинони азиз хабар дорен дар Али Шоп борҳои идона омадай. Ҳам қанавинкои фасон итройкора бинен охи ҷинсакои хушрӯ беҳад сифаташон хубай. Анами намудо 350 сомон кам набудан. Дар Али Шоп чанд сум шид? 200 сомон тройка. Ина 200 сомон тройкаи фасони хушрӯ. Марамат чанд моделай. Иҷа да костюмои тоқашам ҳаст, пиҷакои тоқашам ҳаст. Ҳама намуд тройка аз 2 сола то синфои 5-6 як нарх 200 сомон. Костюми холӣ бошад аз 2 сола то синфои 50 120 сомон. Чихенас. Костюмои джинс 120 сомон танҳо, тройка бошад 200 сомон, ҳама як нарх. Ҳамаш як нархай. Духтарона писарона размерои калон майда ҳамаша 200 сомони тройкаи джинси оригинала метонен аз Али Шоп харидорӣ кунен. А костюмора бошад 120 сомони. Костюмора аҳамияти энда чанд модел дора. Беҳад хушрӯ моделакош фасонош. Марамат биёен бозори Корвон, тарафи Тилло бозор духтаро
10 дарвоза нулевой хатор якум мудам мешава Али Шоп. Страничкашон дар Инстаграм, дар ТикТок ҳаст. Марамад Али Шоп дроен. Аз аксиёшон қафон намонен. Дар страничкаи хичон бо бештар новинко ҳаст. Метонен дида харидорӣ кунен. Ва тамошобино двойкачора фасони шабинен марҳамат Али Шоп дар новинкои хушромадай ин спортивкои қиматие ки ҳастанд ку 180 150 анаму намудояй акция эълон кардаи Али Шоп чанд сум кардаин шумо 80 сомон беҳтарин тамошобино марамат барои ид метавонен омада харидорӣ куненам қа хушроам бовар кунен сифатошда гап нест дира бинен охи 80 сомон ҳам вайш ҳастай на замокдорш аст ҳам худиёш ҳастай ин бигем спортивни анафаҷон меҳнатгои замокдор типа классика размерошон чӣ хела размерошон аз 5 сола сар мешавад то 34 моли хитой моли беҳтарин диден размеро чӣ хела размерои беҳтаринай биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 10 дарвоза якум қатор Али Шоп бовар кунен беҳтарин новинко омадагиай успед кунен ира бинен 16 хушро аксияи дона тамошобино дар Али Шоп нигоҳ кунен бурукои фасон чанд сум шудан 60 сомон ин бурукои чанд сума будан дар асл бурукои 150 сомона бурукои 180 сомона лекин танҳо дар Али Шоп 60 сомон ҳама намуд бурук баъд ҳама муҳим ҳамин ки яфаҷон пеш аз ида мо ҳамин нархҳо меса 60 қимат намешада ида ина марамат размеро аз 37 то мардакаи калони бузбала ҳастай бинен ира бинен чихе хушру дар ҳақиқат ҳам бурукои ҷинс оригиналоян сифатҳои беҳтарин доранд нарх ку беҳтарин нарх 60 сомона 60 сомон марҳамат як рӯз пас бурукои нав дар омадааст аз сабаби ки савдо бисёре ду-се рӯз пас бо моделои новинкоашон тез алиш мешан тамошобино тез новинкои хушрӯ мебиёяд марамад ина дар кор боша биёен ҳатман омада аз наздик бобинен боварӣ дору маҳқултон мешавад сифатошон да гап нест нархаш ку тамоман шок беҳтарин нарх ира бинен ҳамашанам хе нархо 60 сомон